дар ҷаласаи кории таҳти роҳбарии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода асон масъалаи бунёди боғи тоқ Хоса Ангурзор ки бо супориши раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода минбаъд ба роҳ монда хоҳад шуд муҳокима гардид. Раиси шаҳр гуфт ки сухан аз шинондану парвариши ангури нави суғдиён меравад ки он дар Ҷумҳурии Бародарии Ӯзбекистон аз ҷумла шаҳри Самарқанд рӯёнида мавизаш дар бозори беруна харидорони зиёд дораду аз ин ҳисоб марди деҳқон метавонад фоидаи зиёд ба даст орад. Ба ҳамин хотир пешниҳод шуд ки дар мавриди аввал бунёди 200 гектар тогзор ба нақша гирифта бо мақсади омӯзиш гурӯҳи корӣ аз Панҷагин ба шаҳри босонии Самарқанд фиристода шавад. дар идомаи суханронии Абдухолиқ Холиқзода бо такя ба таҷрибаи ангурпарварии Самарқанд ва пешниҳоди чанд нафар соҳибкорон гуфт ки дар парвариши ангури суғдиён усули қатрагии обёрӣ бояд мавриди истифода қарор гирад. иштирокчиёни ҷаласаи корӣ ки ҳастанд соҳаи кишоварзиро намояндагӣ мекарданд, пешниҳоди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзодаро ҷиҳати ба роҳ мондани парвариши ангури нави суғдиён ки он аз вазифагузориҳои раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ба миён меояд ҷонибдорӣ намуда изҳор доштанд ки бобати амалӣ шудаи ин иқдоми нек тадбирҳо меандешанд. Яздоқул Мавлонов, Шовсан Солиев аз мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр.